субҳи имрӯз 10 март дар натиҷаи тирпаронӣ миёни марзбонони тоҷикистону қирғизистон дар марзи ду кишвар як сарҳадбони тоҷик аз тири ҳамтои қирғизаш ҳалок шудааст. сокинон аз захмӣ шудани ду сарбози дигар ва чанд деҳқон хабар медиҳанд. сарҳадбонони қирғизистон ба қаламрави тоҷикистон минтақаи ваҳдати ҷамоати чоркӯҳи ноҳияи Исфара гузашта аз марзбонони тоҷик талаб карданд, ки ин қаламравро тарк кунанд. задухӯрди лафзӣ ба амал омад. сарҳадбонони қирғиз аввалин шуда оташ кушоданд. сарҳадбонони мо маҷбур шуданд ҷавоб диҳанд. дар натиҷаи тирпаронӣ як марзбони тоҷик кушта, ду сарбоз ва чанд сокини осоишта низ маҷрӯҳ шуданд, гуфтааст як сокини маҳаллӣ ба Азия-Плюс. дар бемористони марказии Исфара маҷрӯҳ шудани марзбонон ва афроди осоиштаро тасдиқ карданд. дар ҳамин ҳол хабаргузории қирғизии 24.kg аз қавли хадамоти сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон менависад, ки тирпаронӣ тақрибан 10 дақиқа давом карда, дар натиҷаи задухӯрд аз ҷониби Қирғизистон касе осеб надидааст. ин хабаргузорӣ аз оғози гуфтугӯи телефонии намояндагони сарҳадии ҷонибҳо иттилоъ медиҳад ва мегӯяд, ки дар натиҷаи тирпаронӣ аз ҷониби Тоҷикистон захмиён низ ҳастанд. намояндагони сарҳадии ду кишвар музокирот доранд, менависад сомонаи мазкур.